Йо чамалако. Салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар деҳаи Варзоб, ҳам дараи Варзоб. Намедонам кадом деҳада киносёмка омадем. Кинофилми Ёсин. Ана Ёсин. Ёсин киҷода сак боз дора. Ина Ёсин. Нигоҳ ки тараф Ёсин ҷон. Нигоҳ ана додарагмон главни рол. Бо ҳамроҳи сагчаш Ёсин ҷон анами кино бо номи ҳамия дар ин тараф ана. То мехирем кули наварбардорон. Акмал Ҷумаев ки абори тараф нигоҳ ку. Омода бо омодагӣ барои сёмка. Я табрикот хуб. Филми Ёсинро интизор шавед. Худо хоҳад баҳор ба намоиш мебарад. Филми драмавӣ мебошад. Мо коргардон ва ҳам актерӣ мекунем кинода. Дӯстмурод Шарипов ҳам актер мешавад кинода. Якумин киное ки Дӯстмурод драма бозӣ мекунад ва драмаи 1.5 соата мешавад. Ина кули бародар сарпарасти мо акай Қиёмҷон сарбаланд бошад. Муҳаммадҷон камерачи вертолёт